салом алейкум дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи мо. рӯзи яреки шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз, ва ҳар ки ҷое бошед худованд нигаҳбонтон бошад. ва видеоро то охира тамошо мекунем бародаро. иҷа тарзи задани шахмадаи бисёр ёд мепурсед ки ҳами шахмада ба чанд свет ё чӣ хел бизанем. бародаро дил хосвед қаи шахмат задан метавонӣ. ина нигоҳ кунед, шпакиловка заҳагӣ, грунтовка кадагӣ, сабз сафед, шкурка кадагӣ тайёрай. А як лав намхел скочора адметка мемонӣ мезанӣ меравӣ. Шахмата ман се размер қати мезанам. 40 × 40 мезанамш бо 60 × 60, баъд 45 × 45 мезанам. бисёри вақт бародаро 45 × 45 истифода мебарам. ана зависад баландиву пастии хона мекунам. вақте хона баланд бошад 60 × 60 истифода мебарем. вақте хона паст чи 45 × 45 истифода мебарем ё ки 40 × 40. баъд анами чоркунҷаҳои сияҳаш ҳама 10 × 10 мемонанд. ана 15 × 15 мемонанд. ишам ай баландии хона завис мекунад. баъзе хонаҳое ҳастанд ки 3 метр 3.10 ё ки потолок мезанӣ тоза 3 метр мемонад. одам метавонем 60 × 60 ва чоркунҷаҳои сияҳаша 10 × 10 бимонем бародаро. ана иҷада ҳозир мо 40 × 10 истифода бурдагием. шахматҳои калонмон 40 сантиметр омадагиай. ана майдакош 10 × 10 омадагиай. инаи сиёҳи задагӣ. ва иҷаи бар девола задем полни тамом кардем бародаро. ана скотчаша кандесем. вақте скотча кандем баъдан бо ира лак мезанӣ ки моҳишин шавад. мо дастилои лак истифода мебарем. лакҳои турецкӣ истифода мебарем. лакҳои тоҷикӣ мураксин ё ки ана узбекӣ турецкӣ истифода мебарем. ба чӣ хотир ки ира ҳами як бор мезанӣ мақсад дароз хизмат кунад. ба ҳамин хотир ана и эмулсия нестае ки бигирӣ обратно эмулсияш кунӣ хай бугӯи доғ зад ё ки ягон ҷо канд хаест ягон сарапина гирифтак сразу бигирӣ эмулсияш бизанӣ. ира мо шпакиловка қати истифода мебарем бародаро. скотчоро мезанем полни тайёр мекунем. ана ай боло шпател қати чӣ хеле фасад беруна шпател қати мезанем вале қайқатат мекунӣ. амира мо ҳамин хел истифода мебарем. баъзе одамо ба ранг истифода мебаранд. мо ранг қати шахмат намезанем. ба чӣ хотир ки рисунка бита ранги ана таи скотч ай боло фарқ кунад. вақте меқапӣ даста уже маълума ё ки ай дур нигоҳаш мекунӣ таи дурун ба дун ворид метавад. ва нигоҳ кунед чӣ хел ба зеб омадагӣ ремонти кардагӣ. ана таҳаша кафел задагӣ боло рисунка бировардагӣ галоген плинтус ҳама задагӣ қоидавия бародаро. дастилои лак моҳишини гарантиш қати. ва ҳар яки шумо метавонед аз як угли хона сар кунед 40 сантиметр синни дасти чап 40 сантиметр синни поён ё ки синни дасти рост 40 сантиметр 40 сантиметр поён ҳамихел аз як лав адметка монда бирен ва баъдан скотч бизанед бо ана и чоркунҷаҳои майдака 10 × 10 тоғрӣ кунед. як кардонам метавонед 10 × 10 бибиред гирдванаша хат бикашед ё ки ана рулетка қати адметка бимонед хат бикашед скотчтона бизанед. одамое ки нав истифода мебаранд. ва свети сабзи сиёҳаш чӣ хубӣ дорад бародаро ки дилгирифт нестае. вақте медурои тари дилит тӯй мешавад. свети бежи оранҷи кабуд дигар светош уже дилгирифтае. се-чорро мебиниша дилта мегирад. ба ҳамин хотир ҳама каса бародаро дастгирра фаромӯш намекунем. лайкҳоро мемонем. дар канали мо обуна мешавем ва дар комментария канали навмона закрепит мекунем бародаро. ҳама каса медароем дар канал обуна мешавем ва фикротонро метавонед комментария бинависонед бародаро. ва касои нам хиремонтон маъқулае метавонед дар ватсап муроҷиат кунед. тарзи коркардша ё ки ана тарзи хизматрасониша ҳамаша суҳбат мекунем ва ки ҷой дар нархҳоон тоғрӣ бигирад ремонтам мерем бародаро. ва видеоро илтимос дар ватсап имо поделиться кунем беҳтарин мешавад бародаро. ҳатман канали нави моро хабар бигиред ва касе обуна мешавад дар канали нав ҳатман дар комментария бинависонад бародаро. ҳама касая дастгирӣ кунед. ин столбие ки поёнро нигоҳ кунед бародаро. ира ҳам танаша гипса обшивад кардем ҳам инаи поёна кирпич задем. ина кафели задагӣ ҳама қоидави 100% моҳишини гарантиш қатияй. ва фикротонро дар комментария бинависонед бародаро. ва худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад то навораи ояндаи моро.